салом алайкум ба ҳама тамошобинони канали Тафаккур ТВ. Шуморо бори дигар ба ин шабака хушомадед мегӯям. чӣ хеле ки дар навори гузашта ба шумо гуфта будам, лоиҳаи наверо бо номи шарҳи китобҳо пешниҳод хоҳем кард ва агар ки ин ба ҳамаи тамошобинон, ба ҳамаи он нафароне ки бисёртар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд ва наворҳоро тамошо мекунанд, агар ки писанд омада бошад, худо хоҳад ки дар оянда низ ин гуна наворҳоро мо зиёд мекунем ва кӯшиш мекунем ки боз аз ин ҳам беҳтар шавад. Ва ба мисли ваъдаи гузаштаамон мо шурӯъ мекунем аз китоби Ман ва пул. хуб биёед оғоз кунем. Китоби Ман ва пул хеле як китоби ҷолибе аст. Агар он нафароне ки инро аллакай хонданд, ин эҳсосотро доранд ва ҳис мекунанд ки ин дар ҳақиқат яке аз китобҳои беҳтарин ҳам бигӯем, хато намекунем. воқеан агар маълумоти ҳам ба шумо, китоб соли 2011 навишта шудааст. аввалан бо номҳои гуногун буд ва баъдан китоб номи Ман ва пулро гирифт. яке аз серфурӯштарин китобҳо ба ҳисоб меравад ки зиёда аз 700 000 нусхааш ба фурӯш рафтааст. пеш аз ҳама китоб дар бораи чи аст? Китоб умуман дар бораи тарзи муомила бо пул, вақте ки агар як нафари пул ба дасташ омад чӣ гуна идора кунад ва агар ки масалан пул набошад чӣ гуна онро ба даст биёрад. инчунин аз муаллиф як чанд суханон гуфта шудааст ва дар бораи он нафароне ки саҳм гузоштаанд ба ин китоб ташаккур гуфта шудааст. одами сарватманд ҳамонест ки пул барои ӯ кор мекунад, на одамест ки ӯ барои пул кор мекунад. дар яке аз аввалин саҳфаҳои китоб як навиштаҷоти хеле писанд, хеле барои ҳама маъқул, шояд гӯем, хато намекунем, навишта шудааст. дар он навиштааст ки одами бой ҳамонест ки, яъне одами пулдор ё одами сарватманд ҳамон нафаре аст ки пул барои ӯ кор мекунад, на ин ки вай барои пул. хеле як маънии зиёде дорад, яъне чӣ гуна пул барои инсон кор кунад, инсон барои пул не. мафҳуми ҳаминро шарҳ дода шудааст дар китоб ки яъне ки чӣ гуна ин бошад ки пул барои инсон кор кунад, на ин ки инсон барои пул. маълумотҳои дақиқ дода шудааст, мисолҳои ва қиссаҳои хеле ибратангез, хеле ҷолиб оварда шудааст. аз чӣ бояд оғоз кард? яке аз қисматҳои аввали ин китоб низ мебошад, яъне ки аз чӣ шурӯъ кард, дар ин қисмат чӣ бояд кард ва аллакай имрӯз ё пагоҳ аз чӣ оғоз бояд кард. аз ҳама муҳим дар он муаллиф зикр мекунад ки бояд ҳамаи мо, ҳамон нафароне ки ҳастем, имкониятҳои худро аз пул боло гузорем. агар имконияти худро аз пул боло нагузоштем, мо шумо баъд пул моро идора мекунад, яъне ки пул моро управлят мекунад ба забони русӣ. ин чӣ мафҳум дорад? ҳар шахс бояд имконияти худро аз пул боло нигаҳ дорад. агар ки боло нигаҳ надошт, он вақт пул чӣ хӯрдан, чӣ пӯшидан, куҷо рафтан, чӣ кардани инсонро идора мекунад. ва яке аз инчунин ҷумлаҳои беҳтарини китоб инчунин ин аст: дар бораи инсонҳои комёб дар аввали китоб суҳбат мекунад ки инсонҳои комёб киҳо ҳастанд ва оно чӣ гуна фикр мекунанд ва дар ҳаёт чӣ гуна муваффақ шудаанд. инсонҳои комёб дар зиндагонӣ онҳое ҳастанд, яке аз мисолҳои онро мебиёрам, гуфтааст ки инсонҳои комёб дар зиндагӣ онҳое ҳастанд ки бар зидди мушкилот истодагарӣ карда метавонанд ва ҳамеша мақсаду маромашонро, яъне ҳадафҳояшонро аввал мегузоранд, дар қисмати аввал ва муҳим, ва ҳеҷ вақт мақсади асосияшонро фаромӯш намекунанд. яъне ки ин ба он далолат мекунад ки ҳар яки мо бояд аввал мақсади асосӣ гузорем, ба пеши худ мақсад, мо чӣ мақсад дорем ва ҳадаф чист дар ин. ва инчунин як маълумоти хеле ҷолиб ҳам зикр кардааст ки зиёда аз 98% одамони атроф мегӯяд мувофиқи қолаби маъмулӣ зиндагӣ мекунанд, яъне ки дар ҳамин ҷамъият ҳамин оддӣ, мисли ҳаёти оддӣ, кор, хона, масалан маъмулан, на ин ки ягон чизе ки иловагӣ ё ки ғайриоддӣ ё ки ягон тағйироти вай кунанд. зиёда аз 98% чунин ҳаёт ба сар мебаранд, мегӯяд.
дар китоб инчунин ду сабақи муҳим барои онҳое ки комёб шудан мехоҳанд зикр шудааст. яке аз он ду сабақ он аст ки агар ман аз худам як шеър гӯям, ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд. ҳамин аст ки яъне ки ба хотири он ки муваффақ шавед, ҳатман ба шумо як устоде лозим меояд ки то ин ки шумо аз ӯ ҳамеша дарс гиред ва роҳу равиши тиҷорат, роҳу равиши он самте ки шумо интихоб кардаед аз ӯ омӯзед. яъне ки ҳамеша пурсед ва маслиҳат гиред. ин аст яке аз ду сабақи муҳим дар китоб. дуюм сабақи муҳиме ки дар китоб зикр шудааст ин аст ки бо амалҳои одамони муваффақ нигаред ки онҳо чӣ гуна муваффақ шуданд. яъне ки фаъолияти молиявӣ, чӣ гуна онҳо тиҷоратро барпо карданд, чӣ гуна масалан соҳиби мансаб гаштанд, инро омӯзед. ва албатта ҳамин ба шумо бояд як таъсир бахшад ва як илҳоме диҳад ки то ин ки шумо низ кӯшиш кунед мисли онҳо пайравӣ кунед. ва яке аз нишонаҳои муваффақият ин ҳам мебошад. хуб, барои қисмати аввали китоб ба шумо ду қиссаи ҷолибе ки дар аввал зикр шудааст нақл мекунам. шурӯъ мекунем аз оне ки инсон, аз қиссае ки ба мо шумо дарси ибрат меомӯзад ки инсон ҳамеша агар ба худ боварӣ дошта бошад, ҳар кореро ки хоҳад иҷро карда метавонад. албатта на ин ки корҳои ғайри ақлӣ ё ки ғайри имкон, балки ҳар коре ки дар амал карда мешавад, албатта ки агар ба худ боварӣ дошта бошад, он корро мекунад. дар китоб як қиссаи ҷолибе зикр шудааст. оиди ду нафар писарбача дар ҳавои сарди зимистон ки болои як кӯл ях кардааст, дар болои он кӯл яхмолакбозӣ мекунанд. ва ҳангоме ки онҳо дар болои кӯл хурсандона яхмолакбозӣ карда истоданд, ногаҳон яке аз онҳо ба қисмати тунуки ҳамон кӯл меравад ки дар он ҷо яхаш хеле тунук будааст ва дохили об меғалтад. ях шикаста писарча дуруни об меафтад. ва дар ин ҳолат писари дуюме ки рафиқаш аст, вай худро гум накарда дарҳол як санги калонро гирифта яхро мезанад, мешиканад ва дохил шуда он писари дигарро, рафиқашро наҷот медиҳад. баъд одамо мебиёянд, мегӯянд ки ин чӣ гуна аст, чӣ хел ту наҷот додӣ инро, ин ях ғафс аст, ғайриимкон аст. ногаҳон як пирамарди пиронсоле аз дур мебиёяд, мегӯяд агар ҳоло шумо мардумон ҳамин ҷо мешудед, ҳатман ки ин писарча онро шикаста наметавонист. зеро ки шумо ба он мегуфтед ки на, намешавад, ях ғафс аст, ин имкон надорад. аммо он вақте ки ҳеҷ кас набуд, вай худ аз пеши худ бо як боварии дақиқ, бо як боварии комил як сангеро гирифта ин яхи ғафсро шикаста тавонист ва наҷот дод. сабақ аз ин қисса чист? яъне ин боварии худи инсон аст. агар ҳар нафаре ба худ боварии қавӣ дошта бошад, ҳатман ки ҳар коре ки набошад ӯ аз уҳдааш мебарояд. зеро ки инчунин зиёд зикр карда шудааст оиди ақл, фикраи инсон ва муъҷизаҳое ки фикраи инсон карда метавонад зикр шудааст. қиссаи дуюм оиди он як сарватманд ё як подшоҳе зикр мекунад ки ӯ як духтари хеле зебо доштааст ва мехост он духтарашро ба шавҳар бидиҳад. ва ба хотири ба шавҳар додани духтар ӯ мехост санҷад то ин ки ягон ҷавонӣ лоиқ ба духтари худ биёбад. пас ҳама ҷавонҳоро гирди худ ҷамъ меоварад ва гирди як ҳавзи онҳоро бурда дар он ҷо ба онҳо мегӯяд ки ин ҳавз аст ва дар ин ҳавз тимсоҳҳо, яъне крокодилҳо мавҷуд ҳастанд. агар ҳар нафаре ки бо ғайрату бо ҷасурияти худ дар ҳамин ҳавз шино кунаду аз он тарафи ҳавз барояд ва наҷот ёбад, ман ё чизе хоҳад ба ӯ медиҳам, яъне се чиз: ё духтарамро медиҳам, ё ин ки ними сарватамро ба ӯ медиҳам, ё ин ки ними заминамро ба ӯ медиҳам. ҳар чизе ки хоҳад аз он бигирад. ва аммо ин сарватманд суханро то охир нарасонда буд ки як ҷавоне меҷаҳад аллакай дохили кӯл.
ҳама ҳайрон мемонанд, худ он сарватманд ҳайрон мемонанд, мегӯяд ин кӣ буд, як ҷавони хеле ҷасур чӣ гуна аст. Ва ҷавон кӯшиш мекунад то обозӣ кунад, аз он тарафи кӯл барояд ва тимзоҳҳо низ аз ақиби ӯ мешаванд. хуб ба як заҳмати зиёду талоше аз дигар тарафи кӯл аз дигар тарафи ҳавз мебарояд ва баъдан сарватманд ба наздаш ӯро файрод мекунад, мегӯяд ки хуб беҳтарин, ту як ҷавони боғайрат будаӣ, ту як ҷавони хеле ҳам ҷасур будаӣ, хуб бигӯ аз ин замини ман нисфи онро мехоҳӣ ба ӯ тиям? ҷавон мегӯяд на, намехоҳам. мегӯяд хуб нисфи молу мулк сарватамро ба ту тиям? на, мегӯяд намехоҳам. мегӯяд хуб духтарамро ба ту диҳам? ҷавон розӣ намешавад, не, мегӯяд. хуб ту чӣ мехоҳӣ? мегӯяд ман танҳо мехоҳам он нафарро ёбам ки маро ба ҳавз тела доду ман дохили ҳавз афтидам. инҷо як ҳазл аст, яъне ки аммо ҳазл чӣ сабақ дорад? сабақи онро дорад ки ҳамон ваҳм ё ҳамон тарс ё ҳамон як эҳсосоте ки ӯро маҷбур сохт то он ки аз уҳдаи ҳамон кор барояд. агар ки ҳоло ҳеҷ касро маҷбур намекарданд ё ки ҳеҷ воқеае рух намедод, албатта ҳеҷ касе розӣ намешуд ки худро дар доми марг, дар доми як тимсоҳҳо биандозад. аммо вақте ки ногаҳонӣ зиндагӣ ё ки як ҳодисаи моро зер мекунад, ҳатман мо на ин ки бо хоҳиши худ, балки аз тарс низ баъзан аз мушкилот мебароем. ин буд дуюмин қиссае ки дар ин китоб, дар аввали китоб зикр шудааст. дар охири ин навор мехостам як қисмати ҷолиберо ба шумо тамошобинони азиз пешниҳод кунам ва то ин ки бубинем ки шумо низ ин наворҳоро тамошо мекунед ва барои шумо низ ҷолиб аст. дар яке аз қисматҳои китоб 5 саволи оқилона омадааст. хуб, ман ин 5 саволҳоро дар навор мегузорам ҳоло ва инчунин дар зер менависам, дар зери навор. албатта мехоҳам ки шумо ба ин 5 савол ҷавоб бигардонед ва баъдан ки шумо ба ин 5 савол ҷавоб гардондед, мо низ навори ояндаи худро хоҳем кард ва қисмати дигаре дар бораи китоби ман ва пул хоҳем гуфт. ташаккури зиёд барои тамошо кардан, ташаккури зиёд барои дастгирӣ. То наворҳои дигар саломат бошед.